ассалому алейкум бинандагони азиз. Нашри навбатии барномаи варзиш ва тибро манзуратон мегардонем. имрӯз дар барнома доир ба аҳамияти шиноварӣ барои сиҳатӣ ва сиру асрори шиноварии бехатар хоҳем гуфт. Бо ин мақсад мо ба барномаи хеш як нафар корманди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, устоди варзиш оид ба шиноварӣ Аҳмадҷон Умаровро даъват намудем. устоди азиз, шуморо ба барнома хушомадед мегӯям ва сипоси бениҳоят зиёд ки вақти қимати хешро дариқ надошта таклифи моро пазирифтед ва вақт ҷудо кардед барои барномаи мо. чуноне ки зикр намудем, шиновариро барои сиҳатӣ манфиатовар арзёб менамоянд ва суоли нахустин мо ҳамин аст ки мехоҳем бигӯед ки шиноварӣ ба кадом узви системаҳои мо бештар аз ҳама таъсири мусбӣ мерасонад ва умуман чӣ гуна ба организми мо инсонҳо чӣ гуна таъсир мерасонад? шиноварӣ яъне ки беҳтарин варзиш аст гӯем намешавад. барои он ки ман як ду мисол намесам, шиноварӣ варзишу ҳам ҳунар аст, поксозандаи ҷисму ҷигар аст. шиновар вақте ки варзишгар нағарз аз бераз шиноварон дигар намудҳои варзиш бояд дар як ҳафта ду маротиба ба варзиши шиноварӣ машғул шаванд. барои он ки шиноварӣ ғароз ки варзиш аст бояд хислатҳои табобатӣ ҳам дорад. мисол мо гӯем, агар дар вақте ки мана паҳлавонон яъне ки дзюдоисто, гӯштангирон, дигар намудҳо ки машқ мекунанд, тамрин мекунанд, онҳо хаста мешаванд, стумуҳураи онҳо каме паст мешинад, майнаи сари онҳо камтаре ки беҷо шавад, гӯем ки дилтанг мешаванд. дар вақте ки шиновар баъди машқҳои тамрин кардан ба шиноварӣ машғул мешаванд, онҳо дар ин ҷо майнаи сари худро озод ҳис мекунанд, ки майнаи сар аз ҳамаи вазнҳое ки машқ карда буданд ором мешавад, оҳиста ором стумуҳраи онҳо яъне ки оҳиста рост мешавад, буғум бадани онҳо ҳамашам мулоим мешаванд. барои чӣ? барои он ки дар вақте шино мекунед одам рост хоб меравад дар об. дар вақте ки рост хоб рафт, ҳаракати хун дар тамоми бадани инсон якхела меравад, мебиёяд, ҳаракати хун якхела мешавад, ба нӯги по, ба нӯги сар, ба нӯги дастҳо. ине ки фоидано ки шиноварӣ дар ҳамин аст. агар мисол дар варзиш сабук гирем, одам медавад, фақат ҳама хун ба поён меравад, ё ки вазн бардорӣ мекунем, ҳама хун аз баробари дил яъне ки бисёртар таъсираш ба дил мерасад. барои ҳамин баъди ҳамаи машқҳои дигар намудҳо бояд варзишгарон ба варзиши шиноварӣ машғул шаванд. ғайр аз варзишгарон дигар одамоне ки мисол коргар ҳастанд, дигар намудҳои кор мекунанд, ваҳо бояд баъди кор омада каме ҳам бошад, яъне ки ба варзиши шиноварӣ машғул шаванд. дар он ҳолат онҳо худро ором ҳис карда метавонанд, барои ки дар кор хаста мешаванд, дилгир мешаванд, худро яъне ки ноҷо ҳис мекунанд. об ин як мӯъҷизаи кайҳон аст гӯем, ки бе об на ҷисму ҷон аст. дар об ҳамавақт одам худро ором ҳис мекунад, озод ҳис мекунад. ҳама вақт ман тавсия медиҳам ба тамоми мардум ки ҳамавақт ба шиноварӣ яъне ки варзиш машқ шаванд. агар машқ каношанд, омада каме ҳам машқ кунанд, тамрин кунанд, худро ором кунанд. барои яъне ки кӯдакон бошад шиноварӣ беҳтар. ман ҳамавақт тавсия медодам ба падару модар ки то синни яъне ки 12 солагӣ гӯем фарзандони худро ба шиноварӣ диҳанд. дар шиноварӣ онҳо яъне ки обу тоб меёбанд, иммуни системаро бақувват мешавад, саломатиро бардавом мешавад, шуши онҳо калон мешавад, майнаи сари онҳо яъне ки ором мешавад. вале ки кӯдакон ҳар хел гуна ҳастанд, ба ҳамаи корҳо мисол ваём аз таваллуд яъне ки каме ноором ҳастанд, каме хаста ҳастанд, каме ҷангара ҳастанд, гӯем агар ба шарти оддӣ гӯем, дар об яъне қувваи худро сарф мекунанд. вақте қувва ки сарф шуд, онҳо ором мешаванд. баъди машқ тамрин онҳо дар хона рафта ором худро нигоҳ медоранд. شما گفتید که
то синни 12 солагӣ беҳтараш ки волидайн кӯдаконашонро оварда ба шиноварӣ супуранд. Ба ин васила онҳо метавонанд ки ҳамун энергияи зиёдатие ки дар онҳо ҳаст ба ҳамин шиноварӣ сарф кунанд. Пас инҷо суол ин аст ки аз чанд солагӣ ба кӯдакон шиноварӣ тавсия дода мешавад? Шумо гуфтед то 12 беҳтарин вақт аст. Аз чанд? Не, акун мо як система муайяне надорем. Дар ҳар як давлату ҳар як мисол давлати Европа бошад, давлатҳои Америка бошад, онҳо кӯдакони худро аз хурдсолӣ метиҳанд ба шиноварӣ. аммо аз ҷиҳати тиббӣ агар бигӯем манфиатҳои шиновариро ба назар гирем, агар аз чандсолагӣ ба шиноварӣ машғул шудани инсон хуб аст кӯдакон? Кӯдаконе ҳаст ки 1 сола 2 сола ҳастанд, онҳо яъне ки майнаи сар онҳо каме таъсири мисол таваллуд шудан вақти таваллуд мешаванд, онҳо каме паралич ҳастанд, ё ки як даст кор намекунад, ё майнаи сар осиб дидаги ҳастанд, ё ки почаш кор намекунад, ё ки стумураи вай каҷ яъне шудагӣ ҳастай. Дар ҳамин ҳолат шиноварӣ ба онҳо кӯмаки беҳад калон мерасад. Падару модар бояд дар ин чизро донад. об гуфтам ку мӯъҷиза аст. Агар дар об ҳамаи инсоният худро ором ҳис мекунад. дар он ҳолате ки машқ ва тамрин кунанду оҳиста оҳиста ёд гиранд. ман намегӯям ки ҳамаи тамоми инсоният метавонад оббозӣ кардан ё кишно кардан. дар он ҳолате ки агар шумо омада ақаллан 1 моҳ 2 моҳ машқ кунед, тамрин кунед, оббозиро ё кишновариро ёд гиред, дар он овард ҳаловати дигар мебинед. дар он вақт шумо худро дар об озод ҳис мекунед, дар дунёи дигар худро ҳис мекунед. яъне ки ин об дунёи дигар аст. барои ҳамин ман ҳама вақт тавсия метиҳам ки тамоми инсоният бояд шиновариро ёд гирад. тамоми падару модар бояд фарзанди худро шиновариро ёд диҳад. барои ҳолатҳое мешавад тобистон онҳо ба як кӯлу дарё мераванд, ягон ҷое мераванд ки падару модар нест. баъд дигар бахш мунозира мекунанд, як километр дар об ғарқ мешавад. агар шиновари нато ғарқ мешавад, меравад. бачаҳои ёш ҳастанд, вале аз тарс наметавонанд ки ӯро наҷот диҳанд. мо ҳоло ба мавзӯи ғарқшавӣ бармегардем, вале ҳоло мехоҳам бигӯям ки вақте ки кас мехоҳад ба шиноварӣ равад, новобаста аз оне ки дар кадом синну сол қарор дорад, шояд ягон мушкилиҳои марбут ба сиҳатиаш дорад. бигзор мушкилиҳои системаи қалбӣ рагир бошад, ё ин ки мушкилиҳои нафас бошад, ё ба ҳамин монанд ягон мушкилии дигар. бояд аввал бо табиб машварат намояд, ё ин ки метавонад ҳамту биёяд ба шиноварӣ машғул шавад? албатта табиб бетабиб яъне ки вай ё ки кӯдак аст ё калонсол аст наметавонад ки мумкин зарар биёрад об, мумкин ки вай хароб бошад, мумкин касал бошад, мумкин ягон шуши вай захм дошта бошад, ягон майнаи сайри вай ягон чи хулоса гап бетабиб беиҷозати табиб бояд вай ба об надарояд. барои ки об дарё бошад хунук аст, аз 16 градус то 18 градус. ҳавзои шиноварӣ хат тобистоно то 24 градус баланд мешавад. ҳавзои шиноварӣ кушод ҳастанд, дар об ҳам офтоб мехӯранд, ҳам оббозӣ мекунанд. ин беҳтарин табобатӣ аст. лекин бемураббӣ ҳеҷ бетабиб бояд онҳо набояд ки оббозӣ кунанд ё дар офтоби гарм бестанд. табиб мегӯяд ки чӣ қадар мисол 10 дақиқа оббозӣ кард, 5 дақиқа офтоб хӯрад, 15 дақиқа оббозӣ кард, 10 дақиқа офтоб хӯрад. ҳамаи ина табиб бояд ба ӯ падар аст ё модар аст гӯяд ки фарзандро чӣ гуна бояд, яъне ки обу тоб дод ё чӣ гуна вай чанд қадар дар об яъне ки машқ кунад, тамрин кунад. пас маълум мешавад ки вақте ки инсон ягон мушкилӣ вобаста ба сиҳатӣ дорад, беҳтараш сараввал бо мутахассис машварат албатта мутахассис. аммо агар ягон мушкилӣ надошта бошад, метавонад ки худаш омада бе ягон мушкилӣ ба шиноварӣ машғул шавад. албатта ҳар як ман гуфтам гузаштам бо мегӯям ки падару модар бояд фарзанди худро машқ оббозӣ ёд диҳад. гуфтам ки сабабҳои бисёр дорад. оббозӣ як намуди варзише аст ки вай агар инсон натавонад ё кӯдак натавонад оббозӣ кардан, мисол масофаи 10 метр дарё аст, вай якуми маротиба бачаҳо мегӯянд ки пар метавонӣ оббозӣ кардан, метавонӣ.
و میپرد 5 متر میرود بعد خود رو گم میکند میگوید که روم یا نروم وقتی که ایستاد و تگ آب میرود در آب باید همه وقت حرکت کرد همه پیشروی کرد دستک زدن در کار نباید که در جا ایستادی تگ آب میروی برای همین هر یک انسان باید داند برای همین مشق در حوزه‌های شناوری مربیان مشق میتیند که تا درجه که انسانیت ترس از وجود آنها گم شود و بحر میرود دریا میرود کول میرود دیگر جا رود خود را یعنی که باوری به خود کرده تواند که من میتوانم آبازی کرده من میروم من گذاشته میتوانم همین دریا را اگر نه دو دیلک شدی تگ آب میرویم برای همین شما در آغاز ذکر نمودید که شناوری به تمام عضو سیستم های ما انسان ها تاثیر مثبت میرساند خود سیستم نفس کشی باشد خود سیستم عصب باشد دل و رگ ها آرامی میدهد وقتی که بسیار شنیده میگن که اگر مشکلی های مربوط به ستون مهره باشد اگر مثلا استخوان‌دراز باشد یا اینکه چوره ستون مهره باشد میگن که شناوری فایده دارد آیا در واقع همین گونه است چگونه تاثیر میرساند هنگامی داشتن این شناوری برای ستون مهره آرامی بدن یعنی که استخوان‌دراز گفتید شما یا گریج را گفتید میگن همه چیزها یک باید آب باشد که بدن آدم خنک نخورد وقتی که بدن آدم خنک میخورد بدن آدم خود را محافظت میکند تمام قوای خود را برای گرم کردن بدن میدهد در این حالت همه موشک‌ها یعنی قطع میشود برای همین من با آن آدمانی که ستوموره آنها کج است یا که گریجه دارند یا که سبب‌های دیگری که ستوموره مثال دردمند هستند آنها باید در آب مشق و تمرین کنند که تاثیر خونکی با آنها نرسد اگر تاثیر خونکی رسید بدن انسان خود را محافظت میکنه همه وقت شما در آب خنک آبازی کنید و بدن خود را باید محافظت کرد اگر محافظت نکرد شما کسل میشوید همین خلاص در بسیار وقت در آفتاب هم بیستید شما رو آفتاب میزند کسل میشه برای هر یک چی معیار دارد آب گرم برای توبتی آفتابی بلند نباید باشد 5 دقیقه آفتاب خوردید باید به سایه روید یا با آب دارید با آبازی کنید برای همه آنهایی که ستومورای آنها زخم دارند گریج دارند درمند هستند در آب آبازی کنند که آنها خنک نخورند خنکی با آنها تاثیر شرط اساسی یعنی معتدل بودن حرارت معتدل بودن آب از 24 گرادوس یعنی که چی میگم 24 درجه 24 درجه کم نباشد کم باشد او تاثیر منفی یعنی که گفتیم مثبت میرساند نفری که تنها برای بهسازی وضع صحتیش میخواد که به شناوری مشغول شود باید در یک هفته چند مرتبه به شناوری مشغول شود دوامداری همین شنا کردن چقدر باشد تا که وضع صحتیش بهتر شود اگر ورزشگر شما نه یک نفری آدم عادی میخواد برای وقتش رو خوشگذرانی آدم عادی باشد آدمی که میخواد برای سلامتی خودش مشق کند در یک هفته 3 مرتبه باید مشق کند مشق و تمرین کند نه که در حالتی که اول چگونه مشق میکنه مثال وای 5 متر رفتن نمیتواند آبازی کرده برای وای باید مربی داشته باشد که با او مشق و تمرین کنند اول 25 متر 10 بار تکرار کند 10 بار تکرار کند بعد 50 متر 5 بار تکرار کند مابین یک هفته 2 هفته همین مشق را آهسته تکرار کردن میگیرد اول پا میزند بعد دست میزند بعد هم آهنگی و دست و پا و نفس را که اجرا میکند در آن وقتی که حالاتی که مربی پا زدن را یاد داد دستک زدن را یاد داد نفس کشی را یاد داد بعد هر 3 اینها هم آهنگ باید شد اگر هم آهنگ نباشند شما خوب آبازی کردن نمیتونید برای وقتی دست و پا میزنه نفس کشی باید شما نفس کشیده توانید نفس کشی باید برای میگن دو خوای ارکستر روسا میگن هم آهنگی و دست و پا
набошад оббозӣ кардан наметавонад шумо. чуноне аллакай зикр намудед, шиноварӣ ба системаи асаб низ таъсири мусбӣ мерасонад. Оё нафаре ки дар замони муосир бубинед ки стресс як қисми ҷудонапазири зиндагии мо аст, зиёд ба ҳолатҳои стрессӣ дучор мешавем, зиёд асабонӣ ҳастем, хашмгин ҳастем. оё ана ҳамин шиноварӣ метавонад ки барои ором кардани асаби мо, барои рафъи стресс ва дигар натиҷаҳои нохуби стресс кӯмак намояд? ман гуфта гузаштам дар ин бора бояд як бора такрор мекунам ки системаи асаби инсон хоҳад нахоҳад дар мурури ҳамин рӯзу ё ки замон гӯем оҳиста хароб мешавад. аз ҷиҳате ки проблема дар зиндагӣ бисёр аст. хоҳад нахоҳад як проблема як рӯз мешавад, хоҳад нахоҳад дар хона як проблема мешавад, хоҳад нахоҳад дар кор як проблема мешавад. барои ҳамин ҳавзои шиноварӣ барои онҳо ҳастанд, толорҳои варзишӣ барои онҳо ҳастанд ки баъди кор ақаллан хаста ҳам бошад, хастагӣ дар об гум мешавад. дар вақте ки машқ мекунед, тамрин мекунед, ӯ хастагӣ берун мешавад. беҳтарин намуди варзиш гуфтам бо як бора такрор шавад, шиноварӣ ҳастад. вақте ки шумо дар об медароед, оббозӣ мекунед, машқ мекунед, ин тамоман дунёи дигар аст. як дунёе ки шумо аз ҳама дур мешавед. вақте ки машқ мекунед, дастак мезанед, сара таги об мекунед, ё як бор таги об рафта бироед, шумо гӯё ки аз дигар дунё биромадед. яъне ки оромии асаб аз таъсири он кору боре ки буд ҳамаш гум мешавад оҳиста-оҳиста. мушкилиҳо бартараф мешавад, мушакҳо ором мешавад, майнаи сар ором мешавад. яъне ки шумо як соат агар машқ кардед, мебироед худро дигаргун ҳисоб мекунед, дигар ҳисоб мекунед. мегӯед чӣ ғами вай ки онче ки баҳс кардан бо директор, бо коргар, бо дигар ин одамиро дар вақти қайр ҳама корро кардан мумкин аст. вақте ки шумо машқ мекунед, ором мешавед, он стрессе ки гум мешавад аз шумо, бо дигар хел фикр ақида доред. ҳамин хел аст. шумо мехоҳед баҳс кунед, ҷанҷол кунед, лекин вақте ки машқ мекунед, тамрин мекунед, баъди як соат мегӯед барои чӣ ҷанг кунам? агар беақл бошад, ман худро беақл ҳис кунам. барои ҳамин ороми бадан аз тарбияи ҷисмонӣ сар мешавад. ман гуфтам ки агар хоҳед ки бемор нашавед, ба дарди дил гирифтор нашавед. агар хоҳед ки бемор нашавед, ба дарди дил гирифтор нашавед, ғами дилзитан пароканда кун, даметан ба варзиш омода кун. варзиш тан зебову умр бардавом кунад, ақл расову рӯҳ дурахшон кунад. он одамое ки варзиш дар ҳақиқатан варзиш машқ мекунанд, онҳо дар асл одами ором ҳастанд, одами пуртоқат ҳастанд, одаме ки ба ягон кас баҳсу мунозира бисёр намекунанд. худро дошта метавонад дар ҳолатҳои барое ки ҳамаи энергияу қувваи худро дар варзиш сарф мекунанд. оё барои ба варзиш, ба шиноварӣ, яъне ки манзурам машғул шудан, маҳдудияти сину солӣ вуҷуд дорад? шумо аллакай зикр намудед ки барои кӯдакон бисёр хуб аст, беҳтараш ки волидайн кӯдакони худро оварда ба шиноварӣ номнавис кунанд, ба шиноварӣ машғул шудани онҳо манфиатовар аст. агар калонсолонро ба инобат бигирем, чӣ умуман маҳдудияти сину солӣ ҷой дорад ё на? барои варзиш маҳдудият нест. но варзишҳое ҳаст ки барои тамоми ман ҳамчун шиновар медонам ки 104 сола ҳаст, дар мусобиқаҳо баромад мекунад. 104 сола варзиши ҳаст ки варзиши байни яъне ки собиқадорон мегӯянд. то 104 сола баромад мекунад. аз 25 то 30, 35, 40, 45 мусобиқаҳои бозии осиё ҳаст, мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ҳаст, дар ин мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳаст. дар онҳо машқ тамрин мекунанд. барои маҳдудият барои ягон инсон хел манъ кардан вуҷуд надорад. ҳар як инсон худаш машқ мекунад. ман одамое ки гирем пиронсол ҳастанд, аз 65 боло рафтанд, одамое машқ тамрин мекунанд. чӣ гуна ҳастанд? одамое ки мегӯяд ман пир шудам, ман бояд худам гирам, ман ёбоз кунам, ин кунам. вале фарқияти байни якдигар дур аст. воқеан ҳам нафаре ки ба варзиш машғул мешавад, барои ҳеҷ кас маҳдудият нест, манъ нест. варзиш чӣ қадр роҳ гашта метавонад. буд духтуроe буданд ки хафа нашуданд. духтуро гуфтанд ки шумо аз 3 кило вазн зиёд набардоред ки ба вуҷуди шумо, яъне ки бадани шумо таъсири бад мерасонад.
ҳаваи инсон 74 сола буд, кампири 74 сола 4 сол машқ кард, вазнбардорӣ дар синни қариб 80 солагӣ 125 килоро бардоштад. ин чӣ маъно дорад? ҳамин маъно аст ки ҳаёт ин ҳаракат аст. чиқар русо мегӯянд жизнь это движение. ҳаракат накунед, агар ҳамин дарёе ки ҳаракат накард вай ба чӣ мубаддал мегардад? Ба ботлоқ мубаддал мегардад. ҳамин хел аст, дарёе ки об ҷорӣ аста ҳеҷ гоҳ вай мубаддал намегардад ба ботлоқ, лекин ҷорӣ аст, вай рафтан мегӯяд, чашмаҳо, дарёҳо мераванд. мутаассифона мушоҳидаҳо гувоҳи онанд ки дар фасли тобистон ғарқшавӣ, аз рӯи омор бигирем, агар ғарқшавӣ хеле зиёд аст. шумо ҳамчун мураббии собиқадори ҳамин навъи варзиш сабаби ғарқшавии одамонро дар чӣ мебинед? тарсу ваҳм бошад, ё ин ки беаҳамиятӣ бошад, ноэҳтиёткорӣ бошад, ё чизи дигар? дар чӣ мебинед шумо? акун бием аз тарафи баъдаш ҳисоб кунем, яъне ки мераванд лаби дарё ё ягон кӯл, фақат айши ишрат мекунанд, мехӯранд, худа қаҳрамон ҳисоб мекунанд, ба дарё медуранд, обозӣ мекунанд. Дарё равон аст. Мисол вақте ки вай монда шуд, вай дарё вай мебарад, мекашад, мебарад, меравад. як ҷиҳати яъне ки бадмастии инсоният. дуюм сабабаш он ки одаме ки инсоне ки машқ кардан, яъне ки обозӣ кардан наметавонад, худшро қаҳрамон ҳисоб метавонад. ман метавонам мегӯяд, метавонад. вақте ки метавонад меравад обозӣ мекунад, ваҳм вай зер мекунад. вақте ваҳм зер кард, меравад таги об. ин сабаби дуюм. сабаб сеюм он аст ки мисол кӯдаконе ки манам наметавонам, ман гуфтам ки гузаштем, ягеро тела метиҳанд дар об, тела метиҳанд дар лаб, болои купрук ҳастад, болои ягон турба ҳастад, ва ё дигар тела метиҳанд. ва фикр намекунад ки бача обозӣ карда метавонад ё наметавонад. вай меғалтад мобайни дарё, вай об мебарад. мисол ва худшон мегирезанд, мераванд, баъд то дарак меёбанд, ки то гап мезананд ки вай ғарқ мешавад. барои ҳамин ҳар як инсон, ҳар як падармодар фарзанди худро бояд обозӣ ёд диҳад, раванд, машқ кунанд то дараҷае ки вай обозиро машқ ёд гирад, ки дилпурии падар модар дар ҳамин бошад, ки ман фарзанди ман метавонад обозӣ карда. барои ҳамин ё ки мисол офтоби бисёр ҳам хӯрдан, яки бисёр дар офтоб мераванд, вақте одам гаранг мешавад, гарангчоб мешавад. дар ҳамон ҳолат мехезад, медарад, мепарад обда ва ҳис намекунад ки вай офтоб зад. вақте офтоб одам мезанад, майнаи сари одам гарангчоб мешавад. яъне ки аммо че гӯям, русҳо мегӯянд информатсияро қабул намекунад. централни нерва система, яъне ки система асаби сар, яъне ки блокир мешавад, маҳкам мешавад, наметавонад, ақл тамизаш намегирад, фаросаташ намегирад, чӣ кор кардан дар кор, чӣ кор даст задан дар кор. ва ин дар ин ҳолатҳо ҳам мешавад ки об баравад, об таги об равад. барои ҳамин инсоният бояд обозиро тавонад. мо чиқара гуфтам, об мӯъҷизаи кайҳон аст, бе об на ҷисму ҷон аст. лекин ҳамеша аз бо об дӯст шудан дар кор, обозиро ёд гирифтан дар кор, бо об, барои ки об ҳам зинда аст. об як мӯъҷиза аст ки об зинда ҳис мекунад, ҳар як ҳаракат кори инсоният аст. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки аксар вақт нафароне ки шиновариро хуб балад ҳастанд, яъне аз уҳдаи шиноварӣ ба хубӣ баромада метавонанд, вале аз боиси хасташавӣ бошад, ё ин ки кашишкурии мушакҳо, ба истилоҳи русӣ судороги мегӯянд, ё дигар ҳолатҳои ба ин монанд, онҳо низ метавонанд ки мутаассифона ба ғарқшавӣ дучор шаванд. шумо ҳамчун мураббӣ мехоҳем бигӯед ки ҳангоме ки кас дар даруни об аллакай ҳамин ҳолатҳоро дар худ эҳсос мекунад, аввалин амалу ҳаракате ки ӯ бояд барои наҷот додани худаш иҷро намояд кадомҳо аст? бояд чӣ кор кунад вақте ки хастагиро эҳсос мекунад, аллакай худашро дар об идора карда наметавонад, чӣ кор бояд кунад? яъне ки кашишхӯри мушакҳо, яъне ки судорогам гӯем ки гузарем, ин дар ҳолате ба вуҷуд меояд ки аммо инсон кам машқ кардагӣ аст. дар ҳолате ба вуҷуд меояд ки об хунук аст аз меъёр. дар ҳолате ба вуҷуд меояд ки яъне ки витаминҳо намерасанд ба вай, калсий, магний, фосфор, дигар намудҳои варзиш. ина бо хай духтуро, яъне ки табибон мушоҳида мекунанд ё ки гап мезананд, бояд ҳамин чизо аз назорати табиб бояд гузарад. гуфтам ку пеш аз он ки ба ҳавзи шиноварӣ биёед, пеш аз он ки шумо
ба об дароед, бояд донед ки шумо дар асл мушакҳои шумо кашиш мекунанд. Од аст ки аз кори бисёр задан мисол мушакҳо ба кашиш мебоянд, яъне судорога мегирад. Дар вуҷуди вай ҳамин витаминҳо кам ҳастанд. ана дар ҳолатҳое ки мисол оби хунукам бошад, ҳаракати аз меъёр зиёд мекунанд, дар ин ҳолат ҳам яъне ки мушакҳо кашиш мехӯранд, яъне ки судорога мегирад. барои ҳамин машқе ки дар берун мекунанд, машқҳо ҳастанд дар берун барои мушакҳои по, даст, ҳамаи инҳоро бояд пурра иҷро кард. вақте ки мушак қаду рост шуд то дараҷае ки 100% гӯем қад мешавад, рост мешавад, ин дар ин ҳолат мушак сабаби яъне ки қадшавӣ, яъне ки судорога намешавад. ин фақат нарасидани витамин мешавад. аммо ба ҳар ҳол вақте ки нафаре ки аллакай дар дохили об аст ва ҳамин кашишкурӣ ё ин ки хасташавиро эҳсос менамояд, аллакай худаш медонад ки дигар худро идора карда наметавонад, чӣ гуна бояд аз об берун шавад, худро наҷот диҳад? бисёртар пои одам кашиш мекунад, яъне ки судорога мегирад. дар ҳамин ҳолат ӯ фақат бо даст ҳаракат кард. даст яъне ки одаме ки барои ҳаминам як фикри ақидаи хуб дар кор ки инсон бояд ҳамин корро таҷриба дошта бошад. одаме ки якум бор ҳамин ҳолат дар меғалтад, вай намедонад чӣ кор карда нашад. барои ҳамин вақте ки почаҳо яъне ки қадшавӣ сар шуд, шумо қад кунед ҳам почаро бо дастони худ ҳаракат кард ба тарафи риштаҳои рошино ё дарозкаҳои рошино оҳиста омада қапидан дар кор, ягон каса ба ёрдан ҷиғ задан дар кор ки фалон одам ки наздиктар аст, гуфтан дар кор ки почаҳои ма қад шудан, судорога гирифтан, ман ҳаракат карда наметавонам, онҳо биён шуморо онаe ки наҷот диҳанд бироранд азоб. дар ин ҳолат ҳам мумкин аст. но ҳолатҳое мешавад ки одамо дар дарё бозӣ мекунанд, дар он ҳолат беҳад хавфнок ҳастад. барое ки шумо агар дарёи равон бошад, ҳеҷ гоҳ шумо агар фарёдам кунед, додам занед ва ё шуморо намефаҳманд ки чӣ гуфтанӣ ҳастед. шояд дар наздикӣ касе набошад. бояд дар ҳамин ҳолат шумо бояд ба кадом тараф наздиктар аст лаби дарё, чап ё рост аст, ё ягон санг аст, ё ягон қапидан чизе ҳаст, бо даст ҳаракат кард ба пеш то ки даст задан дар ҷои истодан ман аст тамоман. бояд шумо ҳаракат кунед ба тарафи лаби дарё, чапу рост ё ки лаби кӯл аст. агар дар ин ҳолат агар тавонед ягон наздиктар бошад инсон, шумо мегӯед ки ба ман ёрӣ расонед. фаҳмедед? ягон агар чизи балон дошта бошанд, банд дошта бошанд ё ягон чӯб дошта бошанд, дароз мебиёранд, шумо кашида мебароранд. дар ин ҳолатҳо ҳам мекушанд дарё. вақте ки бо инсоният мезанад, оббозӣ мекунад, дур меравад аз дарё, дар кӯл мисол гӯем ё ки обанбор аст, дур аст, одамо 50-70 метр рафте, дар ин ҳолат беҳад хавфнок ҳастад. ки қабл аз ба об ворид шудан мо ҳамин ҳолатҳоро ба назар гирем. барои ҳамин аз назорати одамо дур рафтан дар кор нест. агар об хунук аст, бисёр таъсири мерасонад ки ба ҳамин қадшави мушакҳо оварда расонад. кадом лавозимоти шиноварӣ ҳатмиянд ва онҳо барои мо чӣ гуна кӯмак мекунанд? барои варзишгар ва он ки машқ ва тамрин мекунад, яъне ки сарпӯшҳои резинӣ ҳастад, яъне ки айнакҳои обӣ ҳастад барои айнак, барои чашм, барое ки вақте бисёр оббозӣ мекунед ва чашми одам аз таъсири об сурх мешавад. баъд ҳолатҳо аст ки пӯшидани чӣ гӯем акун попӯшҳои оббозӣ ҳастад, ласти мегӯянд, баъд барои дастҳо бо яъне ки лапи мегӯянд, ин яъне ки ҳамчун барои вазнин кардани ҳаракати даст, яъне ки бақувват кардани даст, инҳо лозим ҳастанд. инҳо фақат барои варзишгар дар кор ҳастанд. сарпӯши резинӣ, айнак барои даст, барои по. барои як нафари оддие ки танҳо барои вақташро хуш гузарондан, танҳо барои саломатиашро беҳтар кардан ба шиноварӣ машғул аст, ҳамин чизҳо ҳатмӣ ҳастанд ё не? ҳатмӣ аст. ҳар як ҳавзи шиноварӣ чизҳоро дорад. мана тахтача дорад, барои миёнбанд дорад, барое ки одамое ки наметавонанд, миёнбанд ҳамчун хафак ҳастанд ва ё
одамро дар об нигоҳ медорам ва таги об намеравад. ташаккури зиёд устоди азиз барои як суҳбати бисёр ҳамҷолиб ва манфиатовар. бинандагони азиз ёдовар мешавем ки ҳамсӯҳбати мо буданд корманди шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон, мураббии собиқадори варзиши шиноварӣ Аҳмадҷон Умаров. тавре аз суҳбати имрӯза бармеояд, шиноварӣ маҳоратест ки метавонад ҳам ҳаёти худи мо ва ҳам ҳаёти атрофиёнамонро эмин нигоҳ дорад. вале қоидаи асосии шиноварӣ ин донистан ва риоя кардани қоидаҳои дурусти шиноварӣ аст. аз ин рӯ ҳамеша ба шиноварӣ машғул шавед, қоидаҳои онро омӯзед ва ҳатман риоя намоед. падруд то дуруди дигар.